ассалому алайкум дӯстони азиз, бардораи муҳтарам, ба диққати шумо як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6, маҳаллаи Чаманзор пешниҳод мешавад. тамошо кунед дӯстони азиз. пешакӣ мегӯм бача. инҷа маҳаллаи Чаманзор, шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6, аз вокзали Кӯлоб то ҳамиҷара дӯстони азиз 2-2.5 километр роҳ масофа дорад. усталбои нав задагӣ, усталбои нав дӯстони азиз. раҳул атто кардагӣ, нигоҳ кунед. ина барои овра кардагӣ тайёр. роҳ ҳамвори хушрӯ, пака санг рехтагӣ бача азиз. хулоса ҷои ободае. ма шумо дози калодеси ова нишон метам, баъд далши хонаҳоро тамошо кунем бача азиз. нигоҳ кунед. дӯстони азиз, нигоҳ кунед да. учётчики овай ҷа. чихел десе мардум маҳалла ҳама зиндагӣ дора. аз инҷа то мактаба дӯстони ягон 600-700 метр дур. мақсад мактаб астай. чизе ки ҳаст ҳозир мегем. ҳозираша дӯстони азиз ова ва давоз овардастай. мақсад ки учётчикҳоро гузарондан, овора кашидан, шлангҳоро кашидан, турбора мондан. хоб ҳавзам кардан, тайёр кардан. ами худо хоҳад ба наздикӣ шояд ами ягон моҳ пас овам сар бутам бача азиз. худо хоҳад дохили хонаҳо об мешавад. ина дӯстон дарвозаи мо гирдаш маҳкам кардагӣ. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. анамиҷа дӯстони азиз 6.5 сотих замин масоҳат дорад. 6.5 сотих замин масоҳат. 4 тараф маҳкам кардагиай. 4 тараф маҳкам кардагиай. уҷада ҳастай ҳоҷатхона ва аловхона бачако. иҷа ҳастай баня. иҷа ҳастай кухни, неки ошпазхона. як хона, 2 хона. далши гӯш кунед ака бачако азиз. масъалаи ҳуҷҷатош, қарор, сертификат, техпаспорт ҳамаш ҳастай. хеле нархе ки мо мондесем, хеле нарх бачаҳо фикр мекунем ки редка мешавад. ами пака ҳозир дӯстон овош ҳозир нестай ва давоз овардастай дӯстон азиз. пака ҳозир овош нестай. иншоалло ки ягон моҳ пас ака ваъда додан ки ами овора мекушанд, баъд дохили хонаҳо ов мешавад иншоалло. ами пака кадомитон мегирен арзонтар мондем. ами ки ов ки омад дӯстон нарх наво айрои миллион мешавад, беҳад қимат мешавад, чунки ами наздики вокзали Кӯлоб дӯстон азиз. ина марамат кадомитон да хонаи арзон дар кора бигирен. ма як и тарафа нишон медам, баъд қисми дохили хонаҳо. ина ҷа дӯстон азиз кухни. ина кухни. инами ҳолат кухни мо. инами ҳолат кухни кардаги дӯстон азиз. ина иҷа бароша дӯстон баня ҳай. дар бараш баня кардагӣ. ина баня хушрӯ. анами ҳолат. ина дӯстон баня кушода дӯстон азиз. метавонем перегода кунем, такунем бо. хоб инҷа пака барои стройка овардан. ина ҷа дӯстон азиз нигоҳ кунед ака. аднаскарни бардоштагиай, аднаскарни кардагиай. неки ками кришаша баландтар кардан ки ягон чи монанда дӯстон азиз. инами ҳолат. ина дӯстон 6.5 сотих замин, 2 дархона. иҷа боша дӯстон азиз чӣ меган анҷомхона ва ҳоҷатхона иҷа кардагиай боша азиз. ай гирдаш баланд карда забор кардагиян. қисми дохили хонаҳоро ҳам тамошо кунед дӯстон. лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дар кортонай комментар якнен. ҳамин наворда метавонен лайк монен дӯстон. агар ки лайк монен, худо хоҳад як лайк шумо навора ҳамин 10-15 нафарро тоб мета худо хоҳад. иҷа хонаи якум, хонаи дуюм. нигоҳ кунед ака. дӯстони азиз, хонаи якум нигоҳ кунед. дарои қиматӣ ай. ина дарои қиматӣ фасон задагӣ. хоб хона якум.
анами ҳолат кардиян. Ина дӯстони азиз нигоҳ кунен. Айдури нишонтун бинен. Ина шпаклёвка кард, падабой тайёр дӯстонхона. Профессиональный монтаж кардиян. Профессиональный монтаж. Ина дӯстони азиз марамат. Тиреза чизи главни тиреза. Ина прямо берун диден, ҳавои тоза. Пардо каштаки хай қоли леноним. Хуб хона бе чизи чора дӯстон. Ба чизи чора нест, бо занг зам аксар яка ба чизи чораш баша мегирем туда суда. Инҷа хона якум буд. Диден дӯстон азиз, хона якум. 5/4 дӯстон хона якум. Ана кози хонаи дима нишонтон метем. Тамошо кунем, баъд нарх гам безем, худо хоҳад. ина инҷа мешава хонаи дим бача азиз, нигоҳ кунен ака. дӯстон дуюм хона нигоҳ кунен. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. хонаи дим мо ина анами ҳолат кардиянша. ина марамат печкаи замонавӣ нигоҳ кунен. ина дуюм хона. ишам пад ҳабои тайёр дӯстони гиромӣ. падабои тайёр. ина дӯстони азиз масъалаи потолок ҳамин ҳолат. чорниё бардошта кадагӣ. ина тирезаш дӯстон. ина дӯстон тирезаш. инҷа бои хел лабочи дора. хел. ин хона дӯстон 6/4. 6/4 6/5 хулоса. ина марамат. хонаи беҳтарин. хуб дӯстони азиз нигоҳ кунед ака. ма як бор дига мефаҳмонам, як дарборааш нақл мекунам, баъд иншоалло ки ҷанбаси навор. дар ин территория дӯстони азиз свет назар ба дигар ҷо бисёртар мешавад. мақсад светкишӣ камай. ҳамин света ки киштан шояд ягон 1 соат 2 соат бо гирён кунанд. чунки дар территория заводо аст бача азиз. ай ҳисоби ҳам заводо чӣ меган свето пашти ҳаста бигем хато намекунем. ина дӯстони азиз хай гирдаш маҳкам 6.5 сотиқ замин, 2 хона односпальный кардагӣ, баршбания, хуб кухни, ҳоҷатхонаву аловхонаву дигар дӯстони азиз. нашуд масъалаи нарх наво 200,000 сомон нархаш иншоалло ки муомила дорад дӯстон азиз. 200,000 мега бо савдо мешава. кадомитон дар кора рақамҳои соҳибхонаро экранто мебурая. аз уми канали мо метонед муроҷиат бикунед. бо чӣ гуфтанем? фақат дӯстон одамои серьёзни. адрес шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6, маҳаллаи Чаманзор дӯстон азиз, наздик ба вокзали шаҳри Кӯлоб. аз инҷа ба вокзала дӯстон ами 2 сомон да мерен, аюси 3 сомон да мием. инами қароҳай. хай чӣ хел ки мебинен 4 тараф маҳкам, ҳавли ҳамвор, хушроак кардагӣ, хай калодиси ов ҳастай, оваки кушодан иншоалло ки мешавад зиндагии шоҳона. лайкҳоро гузоред, дар канал подписатсия кунед, чизе ки дар кортонед комментария кунед. зинда бошед. нарх 200,000 сомонӣ.